Народ не должен бояться власти. Власть должна бояться народа. سوگند به نام پاک خدا، سوگند به شیر سفید مادرم، سوگند به دعای نیکی پدر و مادران، سوگند به نان و نمک دسترخوان پیر و جوان، سوگند به آب و خاک مقدس وطن که مسئولیتی تقدیری امروز و آینده دولت و ملت تاجیک را بر دوش میگیرم. ягона манбаи гармӣ барои рустами сесола дар ин рӯзҳои сарди зимистон бухории бобоӣ аст ки волидайнаш аз зарурат дар манзили баландошёна насб карданд. ӯ шояд намедонад ки дар пушти ин бухорӣ батарея ё бухории замони шӯравӣ аст ки тақрибан 15 соли ахир рӯи гармиро надида ва мисли як пора филизи ғайриқобили истифода хоб аст. маводи сӯхти бухорӣ дар он хонаҳои баландманзил тапак, ангишт ва ҳезум аст ва ҳарчанд мардум аз зиёни заҳри дуди он мавод огаҳанд, аммо чорае ҷуз бечорагӣ надоранд. Огар мекне гудармон мехтана боше немидуз тозе немишад курпа печондаги мешне мо мешнем гудар мешина мешкоя майгуота даст пой гудако ях кадаги се пенсама ҷа мекнам я мошин чу мехатун я ҳафта алов мекнам хадам гишна мешина я у мехтана я у чигакша рӯзҳои сарду бебарқи зимистон бухорӣ дар аксари хонаҳои баландманзили шаҳри ваҳдат барқу газро иваз кардааст, зеро чанд соат барқе ки субҳу шом ба ин манозил медиҳанд танҳо барои таҳияи ғизо кофӣ аст. зеро ба қавли мардум бо манзури сардии ҳаво истифода аз барқ афзуда шиддати барқ низ хеле поин рафтааст. саҳари 6 то 8 метиҳам бегоҳи ай 5 то 10 метиҳам яхе вақт то 9 метиҳам бо баринҷда яхе вақт свет трансформатормон кӯҳна вайрона яхе вақт свет ами хаймо дафтиан бар ҷои дига ҷода додам мо дар сексия дар хонаҳои мисол ва ҷои сӯзишворӣ надорем дар беруно мемонем мехарем ами света битиан мода беҳтара ки мисол мо қазо накашем мо ҳами пула давлат спорем ҳезм нест ягон зиндагӣ нест свет нест як соат ним соате ки бега пагап диан бошам мекишанд гирон мекунанд на телевизор монда на ягон як бор баланд меёр як бор паст меёр айсе ремонт мекунем айсе ду дама сиё бо айсе га айсе ино ремонт با نامی به عالم آورش خورد قسم با شیر سفید مادرش خورد قسم با هستی ننگ پرورش خورد قسم با هر سر جان کشورش خورد قسم بیدار شد мо аввалаш мехоҳем ки дар тоҷикистон як зисти зиндагии мардум хуб шавад. мо дидастем ки сол ба сол дар тоҷикистон мушкилотҳои азобҳои вазбин дар мардум омадастем. боз ояндаи ира мо як бадбахтӣ барои миллат дидастем ки агар ки ҳамин гуна рафторо дар замини тоҷикистон рафтор шавад.
ва мо ба мисли ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон дидестем ки ин сабт ин мардуме ки ҳозир дар сари ҳокимият ҳастанд ино бар фоидаи кисаи худшон кор кардистанд. Яъне ки аз минбар баланд гап мезананд, дар масъалаи мардум мегӯянд, ваъда мекунанд, қасамҳо мехӯранд, но масъалаи мардума намегӯянд ва на телевизион, на радио, на бисёри ахборотҳо ошкор дар масъалаи азоби мардум то охира гап намезананд. Кӯшиш мекунанд ки 70% ҳукумата таъриф кунанд ва яхе ҷода масъалаи як танқисии мардума гап мезананд. боз мо мехоҳем ки албатта ки дар масъалаи Тоҷикистон як ҳукумате биёяд ки ҳукумат барои мардум бошад, барои мардум хизмат кунад, дарди мардума бигӯяд, дар давлатҳои хориҷ рафта масъалаи проблемаҳои мардумиро ҳал кунад. итайне ки фақат аз минбар дар масъалаи мардум гап занад, худаш таъриф кунад ва мардум дар паси дард. بیدار شده بیدار شده بیدار شده بیدار شده Народ не должен бояться власти. Власть должна бояться народа.